ва аз авиакассаи мо истифода билет мегиред ва ба мо боварии комил доред, ки билетҳои мо электронияам боша, фаршивӣ нест. мо ҳам кӯшиш мекунем дӯстони азиз, ки бисёртар дар сайтҳо бошем, ки барои шумо билетҳои беҳтарин, билетҳои хуб ва арзон ба тамоми минтақаҳо нависта тем. дӯстони азиз, хеле шод ҳастам, ки наворҳои моро тамошо мекунем, видеои моро тамошо мекунем ва эфирҳои моро иштирок мекунем. ва тамоми нафароне, ки мехоҳанд ба тамоми минтақаҳо билет харидорӣ намоянд, пас аз ин эфири мо истифода баранд. ҳозир ман эфирро падилица мекунам ба мардуме, ки дар группҳо ҳастанд. метавонанд аз ин ана дӯстони азиз, сиҳати саломату сарбаланд бошед. дар эфири мо метавонед ки иштирок намоед ва билетро аз эфир харидорӣ намоед. нафароне, ки аз эфир билет мехаранд, барои онҳо боз як атри базеб, яъне духӣ, хеле духиҳо тӯҳфа карда мешавад. духиҳои грамаки тӯҳфа карда мешавад. ба ҳамин хотир дӯстони азиз, тӯли 1 соат мо дар эфир мешинем ва тамоми нархҳои билета ба шумо гап мезанем. дар ватсапҳо метавонед ки нависед. ватсапи мо 982 69 55 мебошад. дӯстони ман, нархҳои билет ба тамоми минтақаҳо гуфтем, ки ба шумо хабардорӣ мекунем. ҳозир аз Екатеринбург ба Душанбе нархи билет 11272 рубл мебошад. ҳозир дани ҳамин вақт, ҳамин время, ҳамин соатда бо бартар занг занед, агар 14000 15000 мешавад. дар рӯзи 11 аз Екатеринбург ба Душанбе ду намуд рейс аст. рейси Сомон аст ва рейси Урал аст. рейси Урал 11272 сом ва рейси Сомон бошад 14667 сом. дӯстони азиз, ман хеле хурсанд ва шод ҳастам, ки ба мо боварии комил доред ва бисёриятон занг мезанед, оиди билет пурсупос мекунед. хеле ва хеле ин рафтори шумо барои ман писанд меояд. нафароне, ки ба Хуҷанд парвоз мекунанд, ҳозир Душанберо гуфтем. Душанберо нархи мақсад аз ҳама арзонаш дадем. рӯзи 11 мебинем Хуҷанда. барои як нафар аз Екатеринбург ба Хуҷанд ёки аз Екатеринбург ба Душанбе Хуҷанд бошад 15824 рубл мебошад. анам хеле дӯстони азиз, нархҳои билетро дар прямои эфир ва ба ғайр аз эфирам метавонед ки аз мо фаҳмед ва мо ба шумо метавонем ки ҳам аз ин тараф ва ҳам аз он тараф ба шумо гап занем. аз он тараф бошад аз Хуҷанд ба Екатеринбург 21862 сом. аз Душанбе ба Екатеринбург бошад. аз Хуҷанд беҳад арзон будааст 21000. аз Душанбе 26000. аз 26 то 26623 рубл мебошад. анам хеле дӯстони азиз, кадомида ки билет дар кор бошад, ҳамин номерҳои мо 982 69 55 мебошад, ки метавонед аз мо бе ягон монеа билет харидорӣ намоед. канали мо доим дар хизмати шумо аст ва дар хизмати мардум аст, ки нархи билета ба тамоми минтақаҳо ба шумо гуфта метавонем. мо билетҳои арзонро дастрас мекунем ва ба шумо пешниҳод мекунем, дӯстони азиз, ки аз Екатеринбург ба Душанбе ва аз Душанбе ба Екатеринбург, аз Хуҷанд ба Екатеринбург, аз Екатеринбург ба Хуҷанд нархҳои гуногун ҳастанд, ки шумо аз авиакассаи мо истифода баред. мо дар шаҳри Екатеринбург дар кӯчаи Бебел 136 мебошем, ки инҷо ба наздикии Таганский ряд ва гӯшурӯшҳои Таганский ряд таги мост наздик аст. билетҳои мо
ҳам дар рӯз, ҳам дар саҳар, ҳам дар обед, ҳам дар бега метавонед дастрас намоед. нафароне ки электронӣ билет мегиранд, аз онҳо он қадар ташвишӣ надорем. ва нафароне ки мехоҳанд ки билеташон коғазӣ бошад, дар шаҳри Екатеринбург бошад, албатта мо метавонем ки билетҳоро бурда ба онҳо расонем. Агар дур набошад, агар дур бошад, метавонем ки бо воситаи такси ё ягон намуд транспорти дигар бурда расонем. дӯстони азиз, боварӣ дорам ки шумо дастгирӣ мекунед канали моро, ки канали Самбой аст ва ҳар рӯз тӯли 1 соат эфир мегузаронад ба хотири дӯстони худ, ки дар эфирҳо иштирок кунанд ва нархи билетро ба пуррагӣ фаҳманд. канали мо канали Я Таҷик, Самбой ТВ Екатеринбург, дар шаҳри Екатеринбург тӯли чандин сол аст ки пеш раҳбарӣ шуда буд. ва дар вақти карантин ё баъд аз карантин аллакай мо ин каналро на он қадар истифода бурдем, ба хотире ки худатон медонед ки баъд аз карантин хеле ва хеле ташвиши мардум зиёд шудагӣ. аз ҳамун сабаб мо ҳам натавонистем ки каналро ба пуррагӣ истифода барем, аммо истифода бурдем. Каме ҳам бошад истифода бурдем, аммо ба пуррагӣ истифода бурда натавонистем. канали асосии мо ҳамин канали Я Таҷик Самбой ТВ Екатеринбург, яъне ҳамин канал аст. ва боз мо якчанд канали дига дорем ки дар он ҷо мо каме ҳам бошад баромад мекунем ва наворотҳои гуногун мепартоем. шумо метавонед ки аз канали дигар каналҳои мо истифода баред. аз як каналҳои мо истифода баред. ҳозир ман барои шумо як овози чимчуқак мемонам ки дар шаҳрҳои Россия ва чиқе ки Тоҷикистон ҳам ин чизро пешкаши мардум мекунад. овози чимчуқак мондан дар калонка ва доштани паррандаҳоро ба ҳамин воситаи ҳамин бениҳоят бисёр дастрас мекунад. яъне парранда меқапанд. паррандаро дар ҳолати қапидан, пеш аз қапидан ҳамаки музикаро мегузоранд, то ки паррандаҳо ба назди ҳо биёянд. дӯстони ман, ширинакӯи мо, марҳамат билет дар коши шумо нависед, дар комментария нависед, дар WhatsApp нависед. мо дар хизмати шумо ҳастем ва тамоми минтақаҳо метавонем ки билетро ба шумо расонем, ки чанд пул, аз куҷо ба куҷо чанд пул аст. информатсия бесплатна. бародарони азиз, ин омода аст аллакай ҳамроҳи мо, ки бениҳоят шуна аст, качествои хуб аст ва ба ман хеле писанд омад. инро ман метавонам ҳамроҳи худ дар куҷое ки бошам гирам ва онро овизон кунам, то ки аз чирчирчира ки овози билбилак ман роҳат карда дар саҳро бошад ё ки дар дайро бошад, истироҳат карда дам гирифтан. боз чӣ гуфтанем бародаро? гуфтан билетҳои мо аз шаҳри Екатеринбург менависем. нафароне ки аз дигар минтақаҳо ҳаст, бе ягон монеа метавонад аз мо харидорӣ намояд. чиста ҳамин авиакассаи мо дар хизмати ҳамин мардуми ғариб аст. кадоме ки ва нафароне ки мехоҳанд бар дигар минтақаҳои дур дарозам билет гиранд, марҳамат, Англияам бе ягон монеа метавонем ки шуморо билет нависем. хоҳед ки Англия меред ё ки дигар ҷойҳо, ба шумо нависта мефиристонем электронӣ билет. кстати, пеши оне ки эфирам мекушам, ман ба ҳамаи шумо мерасонам, дӯстони азиз, ки поизам дорем. поизам внутренний рейсам ҳастанд. аз Екатеринбург ба Москва, ба Санкт-Петербург, ба Краснодар, ба Сочи ва ғайраҳо ҳаст. ба ҳамин хотир бародарони азиз метавонед аз мо на танҳо билети авиабилӣ ва бале ва ЖД-ам харидорӣ намоед. худованд ҳамаи шуморо нигаҳбон бошад, сеҳату саломату сарбаланд бошед. ҳамаи шуморо ба рӯзи артиши миллӣ, рӯзи ғалаба 9 май
табрик мекунам. Артиши миллӣ медонем ки чиқадр рӯзи 23 мебошад, 23 феврал ва 9 май рӯзи ғалаба аст. Ин ду ҷашн ба ҳамдигар хеле ва хеле робитаи наздик дорад.